бале, суҳбатҳое ки Ризо геф хонаш мо меҳмонӣ омадааст ва дар сари дастархон нишастему бале намин гуна суҳбат кардем, суҳбатҳои дӯстона. Хоб, чӣ тавре ки аз сарлавҳаи навор огоҳ ҳастед, имрӯз суҳбат мекунем дар бораи анҳамин гӯшмонак аз ширкати мақбул барои ман Sony ки ном дорад Noise Cancellation Headphone. Noise Cancellation бо забони тоҷикӣ тарҷума кунем агар ҳамин садоҳое ки дар атрофатон ҳастро ҳаракат мекунад ки пинҳон кунад ё ин ки қатъ кунад вақте ки шумо ин гӯшмонакро дар гӯшатон мегузоред. Албатта ки аз як ҷиҳат хуб аст, он ба ту кӯмак мерасонад ки диққат кунӣ вақти кор кардан, вале худое накунаду дар роҳ онро дар гӯшат гузориву баъдан як мошин ҳуҷҷати ронандагиашро харидорӣ карда бошаду имтиҳони теореро нагузошта бошад, туро мезанад ва баъдан ба ҳамин ҳаёт ба охир расид. Вале барои кор хелам зебост, барои коре ки амиқ бошад. Барои мисол ман сабабе ки онро харидорӣ кардам он буд ки ман дар соли 2021 макбуки худро фурӯхтам ва баъдан сохтам компютери хонагии худро ки ман онро сервер мегӯям, абарқудрат аст ва ман дар он Linux-ро насб кардаам ва Windows-ро. Вале мутаассифона бо дигар системаи оператсионӣ AirPods-ҳои ман аз ширкати Apple он қадар хуб кор намекунанд. Танҳо бо iPhone зебост, бо iPad зебост, дарҳол зебо пайваст мешавад, вале мутаассифона бо дигар дастгоҳҳо аз мо Нест гуфта кор намекунад. Мас барам инро ман харидорӣ кардам аз ширкати Sony ва номаш аст WHCH720N. ҳамин гуна ном дорад ва агар ки хоҳӣ ки noise cancellation ё ин ки ҳамон қатъи садоро фаъол кунӣ, 35 соат қудрат дорад ё ин ки ҳамон батареяш 35 соат вақт мегирад. Вале агар хоҳӣ ки ҳамон noise cancellation ё ки қатъи садо набошад, 50 соат метавонад ки ин ба ту қудрат дошта бошад. Ва бале бо он ту метавонӣ ки бо якчанд дастгоҳи компютери онро пайваст кунӣ, бо macOS, бо компютерат, бо дастгоҳи бо смартфонҳои мобилият ва баъдан боз бале USB Type-C қатъи метавонӣ ки онро қудрат ё ки қувва илова кунӣ. Ва албатта ки ту метавонӣ ки боз садогӯяк дораду дар дохили бо тариқи садогӯякаш истифода бурда бо биби калонат суҳбат кунӣ. Ва бале барои iPhone, iPad, iPod барои ҳама чӣ дорад ва бо зебогӣ ки дар дохилаш Alexa дорад built in ва ин зебост ва шумо метавонед ки инро ба фикрам 1000 ё ки 1200 сомонӣ харидорӣ кунед. Шояд ки дар мағозае бошанд ки онро бо нархи арзон ба шумо диҳанд ё ки ягон промоушен ё ин ки тахфиф рафта истода бошад ва шуморо метавонед харидорӣ кардан. Ва боз мегӯям сабабе ки ман онро харидорӣ кардам, сабабе ки ман ҳаминро харидорӣ кардам он аст ки ҳамон noise cancellation ё ки қатъи садо дорад ва ман метавонам ки бале яъне бо роҳат кор кунам ва диққатамро зиёдтар кунад. Бале барои якчанд дақиқа онро санҷидам, бад нест, вале боз 2 ҳафтаи имконият дорам ки онро имтиҳон кунам ва баъдан бурда баргардонам ба он. Ва бале аз ин имконият истифода бурда ман мехоҳам ки таблиғоти худро ҳам дошта бошам. Дар сомонаи www.itonz.com мо аллакай курсе дорем ки ном дорад ITF Plus тоҷикӣ ва умуман курсҳои ройгонам дорем ва сомонаро мехоҳем беҳтар кунем ё ки беҳтар карда истодем. Агар ки шумо хоҳед ё ки майл дошта бошед ба омӯзиши соҳаи IT, лутфан як бор равед назар кунед сомонаи itonz.com-ро ва агар ягон мушкилӣ бубинед ё ки ягон навсозӣ, ягон илова дошта бошед ва ман дар шарҳҳо нависед ё ин ки дар почтаи электронии rizo@rizogf.com ё ин ки дар сомонаи www.rizogf.com шумо метавонед ки манро бале ёбед дар интернет. Ин хонаи ман аст. Ва бале дӯстои меҳрубон, ин барои одамоне аст ки танҳо мехоҳанд ки маблағи зиёдатӣ доранд ва мехоҳанд ки масраф кунанд ба мисли ман ва шояд ки ба онҳо лозим бошад 1200 сомонӣ. Як бор бубинед, шояд ки шумо ёбедина Sony WHCH720N бо тариқи Bluetooth кор мекунад ва албатта ки боз бо тариқи сим. Ташаккури зиёд. Дар навори дигар ман муш ба шумо намоиш медиҳам ки хелам зебост. Logitech Master M3 ки вай legendary аст ё ин ки легенд аст ин муш.
онро дархост кардам вале то наомада аст. вақте ки омад як навр дар ин маврид мекунам ва онро дар саҳифаи ютубии Ҳей Ризо нашр мекунам. То наврҳои дигар хайр. мӯи сарамро камтарак безе мекунад. ҳамин барои мӯи сар нест, ороиши мӯи сарро безе мекунад. бале.